ин ҷавон баъди тақрибан 8 соли зиндонӣ шуданаш аз маҳбас раҳо мешавад ва мехост ба хонаашон баргашта нафаси озоде бикашад. вале дарҳо ба рӯяш баста, аз манзили падарӣ танҳо тахкурсӣ боқӣ мондааст. ман аз маҳбас биромадан орзу доштам, мерам дар хонаи падар зиндагонӣ мекунам, оила барпо мекунам, зиндагима пеш мебарам. 27 декабри 2024 омадам, ин ҳолатро дидам, ҳушам аз сарам парид ки иҷара итари кардиан. ай маҳалла пурсидам, пурсон шудам, иҷара чикор кардан, чӣ хеле кардан. гуфтан фарзандои падарат ҳамин кора кардан, асад хонавора чапа кардан. дигар даракшон наёфтам, қатшон суҳбат кунам. фақат қатъи бародар суҳбат кардам. гуфтан ки раҳ табиёв зиндагита, масалан хонаи истиқоматита худат бика, раҳ табиёв зиндагита пеш бар. мегӯяд ҳангоми дар зиндон будан, падару модараш даргузашта баъди сари онҳо хоҳарбузургаш манзилро тахриб намуда, дар гӯшае аз ҳавлӣ барои худ манзил бунёд кардааст. дар ҳоле ки ба қавли вай қабл аз зиндонӣ шудан ҳамчун писари хурдӣ танҳо бо волидайн ӯ монда буду, дигарон зиндагии мустақилона доштанд. аз соли 2014 то 2017 худорамати падар сардори хоҷагӣ маро гузаронда буданд. вақте ки баъдаи маҳбас биромадан, ҷамоат рафта дафтари хоҷагидориро нигоҳ кардам ки мара аз сардори хоҷагӣ бироварда, апам яқубу ва ҳавохонро сардори хоҷагӣ гузаронданд. ҳикмат ки 15 рӯз мешавад дар озодист, то ҳол муваффақ нашудааст бо хоҳарбузургаш ҳамсӯҳбат шавад. зеро ӯ дар Русия буда, шумораи телефонашро аз дигарон ҳам пайдо накардааст. тамосҳои ба такрори мо низ ба яке аз бародаронаш бенатиҷа монд. ҷамоат рафтам, раиси ҷамоат қатъиво хӯрдам, гуфтам коротонам асад ҳал мекунем. зиёда аз 10 рӯз шудааст, корум ҳам асад ҳал накардам. дар ҷамоати деҳоти 10-солагии Истиқлолият дар Турсунзода гуфтанд, онҳо дар талоши ҳалли ин мушкиланд. тағоимурод Нурмадов раиси ҷамоат афзуд ки ба тозагӣ дар ин мақом таъин шуда, аз масъала огоҳии зиёд надорад, вале муроҷиати маҳбуси собиқ аз мадди назарашон дур намонда, ба ӯ ҳамзамон тавсия доданд ки ба ниёдҳои дигар ҳам муроҷиат кунад. қади кӯча мондагием, намедонем чӣ кор кунем. ҳикмат аз кирдори содирнамудааш пушаймон аст. аз удаи ронандагиву кафшергарӣ мебарояд ва ният доштааст ки баъди раҳоӣ аз зиндон аз пайи кору зиндагӣ шуда хонадор мешавад. вале ҳоло ғарқи андешаест ки чӣ гуна метавонад ягона сарпаноҳашро дигарбора барқарор кунад. ӯ ва дигар бародарону хоҳаронаш аз як падар ва аз дигар модаранд, вале тавре нақл кард, нодида гирифтани ӯ ҳангоми дар зиндон буданаш барояш дардовар буда, ҳатто боре ба дидорбиниаш наомадаанд. рӯзум вазбин мегузарад, рӯз шавро рӯз мекунам, хонаи рафиқом дар шавма рӯз мекунам, рӯз аз пушти масалан ҷои манзили зист мебарам, даже ки ҳуҷҷат надорам. ҳикмат ягона маҳбуси собиқ нест ки аз сарнавишти норӯшанаш нигарон аст. дар гузашта чунин шикоятҳо борҳо расонаӣ шудааст. бархе ҳомиёни ҳуқуқ аз мақомоти тоҷик даъват мекунанд ки барои кӯмак ба маҳбусоне мисли ин ҷавон таваҷҷӯҳи бештар намоянд. дар бисёр ҳолатҳо маҳбусони озодшуда ба сабабҳои гуногун ба мушкилии бехонагӣ рӯбарӯ мешаванд. бисёриҳо комилан дар кӯча мемонанд. бархеро наздикону пайвандон қабул намекунанд. манзили баъзеашон то даме ки онҳо дар маҳбас буданд фурӯхта мешаванд. ваз бештар вазнӣ мешавад ки дар кишвар марказҳои будубоши собиқ маҳбасиён қариб ки вуҷуд надорад. агар бошанд ҳам хело камшуморанд. барои ин афрод ақаллан ҷои зисти муваққатӣ лозим, ки онҳо то ҳалли мушкили беманзилӣ тавонанд дар он ҷо зиндагӣ кунанд. муносибати ҷомеа ба маҳкумшудаҳо яксон нест ва барои онҳо раванди мутобиқшавӣ дар ҷомеа баъди зиндон мушкил аст. ҳикмат яқубов ҳам мехоҳад ҳар чӣ зудтар мушкили манзилашро ҳал кунаду ба зиндагии оддӣ баргардад. вале саргардониҳои ин шабу рӯз мисли вақтшумории кунҷи зиндон барояш сахт мегузарад ва маълум нест тақдири ин маҳбуси собиқ ба чӣ хоҳад анҷомид.